дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳамлаи малахҳо ба полисҳо дар тоҷикистон. дар марзи тоҷикистон ва o'zbekiston ду дафтари ҳамкории сарҳадӣ ифтитоҳ шуд. девони ҷавонӣ таҳти ин унвон нашриёти адиб ба шарафи 80-солагии Лоиқ Шералӣ китоб ба нашр мерасонад. Русия маҳдудиятҳо барои шаҳрвандони тоҷикистонро сабук кард. малахҳо дар тоҷикистон бо суръат паҳн мешаванд, хабар медиҳад Авесто дар истинод ба вазорати кишоварзӣ. масоҳати умумии фарогирифтаи малахҳо дар ҷумҳурии аллакай ба 84 000 метри мураббаъ расидааст, тавзеҳ медиҳад манбаъ. танҳо дар вилояти Хатлон майдони паҳншавии ҳашарот беш аз 55 000 гектарро ташкил медиҳад. дар вилояти Суғд он дар масоҳати зиёда аз 16,4 000 гектар пароканда шуда, дар минтақаҳои тобеи ҷумҳурӣ ин рақам 12,3 000 гектарро ташкил додааст. камтар аз ҳама зараррасонҳо ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон расиданд, 20 гектарро фаро гирифтанд. вазорати кишоварзӣ таъкид кардааст, ки майдони 66,3 000 гектар бо маҳлулҳо коркард шуданд. мутахассисон бояд 17,6 000 гектари дигарро дору кунанд. дар мубориза бо малах даҳҳо воҳиди таҷҳизоти махсус ва мошинҳои аэрозолӣ истифода мешаванд. тоҷикистон ва ҷопон барои мубориза бо малах чораҳои фавқулода андешиданд. дар ҳамин ҳол вазорати кишоварзии кишвар то ҳол маълумоти дақиқ дар бораи ҳаҷми хисороти ҳамлаи малахро дар мавсими имсола пешниҳод накардааст. дар гузаргоҳҳои сарҳадӣ, истгоҳҳои роҳи оҳани пахтаободи тоҷикистон ва кудуклии o'zbekiston дар марзи тоҷикистон ва o'zbekiston ду дафтари ҳамкории сарҳадӣ расман ифтитоҳ гардид. дафтарҳои ҳамкории сарҳадӣ аз ҷониби намояндагии минтақавии дафтари Созмони Милали Муттаҳид оид ба маводи мухаддир ва ҷинояткорӣ дар Осиёи Марказӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии o'zbekiston таъсис дода шуданд. таъсиси дафтари ҳамкории сарҳадӣ дар гузаргоҳи сарҳадӣ истгоҳи роҳи оҳани пахтаобод ҷузъи навбатии системаи умумии ҳифзи сарҳади давлатӣ мебошад. фаъолияти он ба таҳким ва густариши минбаъдаи ҳамкории байниидоравӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ мусоидат хоҳад кард. фаъолияти барнома оид ба таъсиси дафтарҳои ҳамкории сарҳадӣ дар Осиёи Марказӣ бо сохтани бино ва таъмин намудани таҷҳизот маҳдуд намешавад. барнома ба рушду таҳкими минбаъдаи ҳамкории фаромарзӣ, ки барои ҳифзи муваффақонаи марз заруранд, фаъолона саҳм мегузорад. дафтарҳои ҳамкории сарҳадӣ дар Пахтаобод ва Кудуклӣ таъсис ёфта аввалин дафтарҳое мебошанд, ки дар гузаргоҳҳои сарҳадӣ истгоҳҳои роҳи оҳан дар Осиёи Марказӣ ҷойгиранд. бо ифтитоҳи онҳо марҳилаи нави фаъолияти барномавӣ оғоз меёбад, гуфт Ситта Фарел, директори шӯъбаи байналмилалии мубориза бар зидди маводи мухаддир ва ҳифзи тартиботи ҳуқуқии Департаменти давлатии ҳукумати Амрико дар Душанбе. ба муносибати 80-солагии Лоиқ Шералӣ, нашриёти адиб китоби Девони ҷавонии шоиро ба нашр мерасонад, ки дар он ашъори ба ҷавонӣ ва шубоб бахшидаи устод гирд оварда шудааст. тавре аз нашриёти адиб ба Амидховар иттилоъ доданд, дар китоби мазкур гуфтаҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи шахсият ва шеъри устод Лоиқ Шералӣ ба сифати пешсухан оварда шудааст. мураттибони китоби мазкур Одил Нозир, Бузургмеҳри Баҳодур ва Иброҳимҷон Дӯстализода буда ин дастовезро ба солгарди зодрӯзи шоир бахшиданд. китоби Девони ҷавониро рӯзҳои наздик аз мағозаҳои адиб дастрас кардан мумкин аст. русия маҳдудиятҳои убури марз барои шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла шаҳрвандони тоҷикистонро сабуктар кард. фармони дахлдор, ки дар сайти расмии иттилооти ҳуқуқи нашр шудааст, ба убури марзҳои заминии Русия дахл дорад. санадро санаи 8 майи соли ҷорӣ роҳбари ҳукумати Русия Михаил Мишустин имзо кардааст. ҳамин тариқ рӯйхати шахсоне, ки дар Русия хешовандон доранд, ки барои вурудашон иҷоза дода мешавад, васеъ карда шуд. акнун шаҳрвандони кишварҳои дигар метавонанд марзро убур кунанд, агар дар Русия ҳамсар, волидон, фарзандон, хоҳарон, бобоҳо, бибиҳо, набирагон, волидайн, фарзандхондагон ва ё парастори шаҳрвандони Русия бошанд. ёдовар мешавем, ки қаблан танҳо ҳамсарон, волидон, фарзандон, фарзандхондагон ва шаҳрвандони фарзандхондаи Федератсияи Русия метавонистанд вориди ин кишвар шаванд. қобили зикр аст, ки ҳангоми убури сарҳади давлатӣ доштани нусхаи ҳуҷҷати тасдиқкунандаи дараҷаи хешутаборӣ ё муқаррар намудани васоят, яъне парасторӣ ҳатмӣ аст.
سامعانی عزیز، این بود برنامه اطلاعاتی خبر. تا برنامه دیگر در امان خدا باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.